Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷикстрой. Бо шумо ҳастам устои Имом Муҳаммад. Бародаро, инак ремонти навбатӣ, ремонти ванна, ҳоҷатхона ана сантехникша кардем. Навора то охира тамошо кунем. Ҳозир дар ҳамин навора иншаалло шумо мебинед ки кори мо чӣ хешида. Баҳотин мнениятона рафтем. Мнениятона дар комментариҳо обязательно бинависед бародаро. Ана медроим бародаро, плиткаро харидем, плиткаи Ташкентаи яне тоба кардам худо, плиткаи Эрон харидем. Як квадратша 70 сомон. Глош дар дуриш медроим, ки полоскои зарча як донаша 20 сомони харидем. Дальше мерим, неҷа полотенца сушителя 1400 сомон. Унитазмон 1500 сомон. Ванна 1700 сомон. Ана оно мойкае ки шумо мебинед, комплект қати оина поинаш 2500 сомон гирифтем. Намеи мойкара қайс тиралка ки ба вибри шумоай миямо нагирифтем, соҳибхона гирифтага. Бародаро, дастгир термикса 1250 сум гирифтагиам. Соҳибхона худо дурӯғ накунам, хиб 50 литрай. бародаро, дастгири канал ҳаётон набуроред. боқӣ дар амони Аллоҳ. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад.